салому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Чандин вақт чандин муддат видео пешкаш накарда будем ба сабабе ки камтар банд будем. Инак имрӯз як видеои нав пешкаши ҳамаи подписчикҳо мекунем. Ҳамаи комментариҳои ахирон видеоро хондум бародаро. Бисёртар дар бораи аблава савол додаин бо ҳамун саволҳои такрорӣ. узр ки саволҳоям такрориро ҷавоб наметиҳем, барое ки 5-6 видеои ахире ки кардем дар доираи аблава гап задем. ба ҳамин хотир имрӯз ҳамаи ҳамин комментариҳоро хондум, ҷудо кардам, вақт ҷудо кардем ва ин ҳами ҷои корда 6 видео пешкаши шумо мекунем. Ва бо якчанд бародарои дигар дар ҳамун видео дар комментария навистагӣ буданд ки номи видеоро дигар навистагӣ буд, дар бораи дигар чӣ гап задагӣ. Бародаро, вақте ки ман ба навор мегирам, сиёмка мекунам, ман танҳо гап мезанам, ба саволҳо ҷавоб метиҳам ва монтаж шаву дар интернет партофтану сурат мондану номи ӯро навистан дигар одам мекунам. Ман тоқа мегӯям ҳамун саволҳоро ҷавоб метиҳам, видеоро метиҳем дар ҳамун одам тамом. И дигар чизҳое ки гуфтам, инош вазифаи ман нестанд. Ба ҳамин хотир узр бародаро, мумкин ки якмин маротиба шида бошад, ҳамихел номи видеоро дигар чӣ нависта бошам. мегзарем ба қисми барнома. Қурбоналӣ нависад: салому алайкум Сормоншо, як савол. хонаи падара гирифта метавонам? Ман ҳақ дорам вақти ҷанги шаҳрвандӣ падари мара кишта буданд, баъд амакон хонаву дари моро гирифта ихт карданд. моро боша хати модарам сир карданд. ман ҳамчунин 7 моҳа будам. як бачаям хизмат кардагиам, маълумоти олӣ дорам. албатта ки ҳамчун фарзанди ҳамун падар метавонӣ ариза бинависӣ ба суд, ҳаққи тира суд ҷудо карда битиҳад. акбар нависад: салому алайкум бародар, тоҷикистон ба ҷумҳурии қатар барои ба кор рафтан договор кардан барои муҳоҷирон чӣ дар кор? Рости гап намедонам ира. Любов нависад: салому алайкум акай Сормон, дар тоҷикистон аблава сар мешавад вақте ки писар дар Россия ё дар дигар давлат коргарои орган ҳақ доранд ки падару модари ӯро ё зани ӯро бибаранд. ба ҳамин савол ҷавоб диҳӣ. пешакӣ раҳмат. фикри ман, бача вақте ба 18 даромад, ӯ бояд ба тани худаш ҷавоб диҳад, на ин ки падару модари ӯ. албатта ки ҷавоби саволта аллакай худат дар охири гапат қайд кардӣ. ҳар шахсияте ки ҳар шаҳрванде ки ба синни 18 солагӣ мерасад, аллакай вай барои ҳар як кори мекардагии худаш ҷавобгар, на ин ки падару модар ё ки зану апаву ховараш. ёвон нависад: салому алайкум акай Сормон, ай духтур документ дошта бошӣ дар роҳ аблава қапа хизмат мебара ё ки не? ай духтур, вақте ки ту гузаштаи ай муоинаи ҳамун тиббиву документи нигодни дорӣ, вақте ки тура дастгир кардан дар рӯйхати ҳавоё дар қайд бошӣ, бо раҳот мекунанд, яъне ки сард метиҳанд. баҳодур нависад: салом ай Ӯзбекистон, беҳтарин саволота хуб ҷавоб додӣ, саломат бошед. ана Муҳаммад нависад: бародар, аниқша бугӯ, ҳамин як писара аблава мебара ё ки не? яка писара намебаранд ба хизмати ҳарбӣ. Саадуллоев нависад: салому алайкум ака, созети инҷа як савол. май Москва Range Rover биёрам, растамошка чанд сум бошад? растамошкаи Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон дохил кардан 38%, яъне ки чӣ хел 38%? ҳар як мошине ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад, дар инҷа вай мошин нархномаи худша дорад ва ҳамун фоиза ба нархномаи ҳаминҷа будагиш зарб мезананд, ҳисоб мекунанд, нархи растамошкаша мебаранд. муҳаммад тиҷей нависад: акай Сормон, як хизмат мекардем, ҳамира мегуфтен одамое ки хизмат накунанд вайни билета бихаранд, мумкина ё ки не? ҳамида ҷавоб медодем. худат медонӣ прекрасно ки аллакай кори ғайриқонунӣ, яъне ки ҷиноят ҳисоб мехӯрад, барое ки дар кодекси маъмурӣ неву дар кодекси ҷиноятӣ ҳамин чиз омадагие ки пора гирифтан ва пора додан ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад, яъне ки ҳам порадиҳанда ва ҳам порагиранда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. корвон нависад: таможни союз ягон ҷои хубӣ надорад, нав халос хӯрдем, ISSN беақлен. қодир нависад: ку ҷавобте барои риш сари сола 6-таи барои риш. бародаро, ман чандин маротиба гуфтагим дар барномаҳом ки дар барномаҳо таъкид кардагем барои риш ки
ҳамин ришта хушрубмон сартахам дар ягон чи дахолат накӣ, ягон касра ягон чи намегӯяд. содиқ нависаишам дар бораи риш савол дода, аллакай гуфтем дар бораи риш ва боқимонда саволҳо ҳама дар бораи аблава кай тамом меша, кай сар меша, кира мебаранд кира намебаранд. бахшиш бародаро, камтар саломатимон нест. дар бораи аблава дигар гап намезанем. ва боз чанд каси дигар дар бораи никоҳ савол додагиянд. никоҳи яъне акти никоҳ чӣ хел кардан мумкинай, никоҳи чӣ хели маънай ва ай чандсолагӣ мумкинай. ҳамин саволҳоро бид дар байни ҳамун комментариҳо ва ҳозир мегӯем шартҳои акти никоҳ. мутобиқи кодекси оила моддаи 12. дар моддаи 12 кодекси оилавӣ омадагиаш шартҳои акти никоҳ. барои акти никоҳ розии ҳамдигари марду зан никоҳшаванда ва синни никоҳӣ доштани онҳо зарурай. дар сурати мавҷуд будани монеаҳои дар моддаи 14 ҳамин кодекс зикри ёфта, акти никоҳ баста намешавад. дар моддаи 13 омадаги синни соле ки ба никоҳ мерасад. синни соле ки ба никоҳ мерасад ай 17 солагӣ муқаррар кардагиянд, яъне ки баъди 17 солагӣ ба балоғат мерасанд ай 18 солагӣ. дар кодекси оилавӣ моддаи 13 омадаги ҳамин чиз. ва дар ҳолатҳои истисноӣ суд ҳуқуқ дорад ки дар асоси хоҳиши шахсони никоҳшаванда синни никоҳӣ дар ҳамин модда барои мард зан кам кунад. яъне ки ҳамун синни соли духтара метавонад ки ай 16 сола буданаш суд иҷозат битиҳад. барои ӯ синни сол дар шавҳар додан бо дар ҳамун кодекси оилави моддаи 13 омадагия дар давомаш банди 13 ки ариза тибқи тартиби пешбурда алоҳида дар суди маҳалли истиқоматӣ шахсе ки синнаш кам карда мешавад баррасӣ мегардад. ҳуқуқ оиди ба ҳамин масъала муроҷиат намуда ба суд аз синни 16 солагӣ фаро мерасад. яъне ки 16 солаҳо метавонанд бо баъзе ҳолатҳои истисноӣ ариза бинависанд, мутобиқи ариза акти никоҳи қонунӣ бикунанд. ва боз дар инҷо омадагия мақсад ҳолатҳое ки монеа мешавад барои никоҳ кардан. дар моддаи 14 омадагия акти никоҳ байни шахсони зерин маънай. байни шахсоне ки яке аз онҳо дар никоҳи дигар ба қайд гирифта шуда қарор додад. дуюм байни хешовандони наздик ва сеюм байни бародарону хоҳарони айнӣ ва угаӣ ки аз як падар ё аз як модаранд. байни фарзандхондагон ва фарзандхондашудагон. байни шахсоне ки суд яке аз онҳоро бо сабаби бемории рӯҳӣ ё сустақлияш ғайриқобили амал эътироф кардааст. байни шахсоне ки суд яке аз онҳоро бо сабаби сӯистифода нӯшокиҳои спиртӣ ё маводи нашъадор дорои қобилияташон маҳдуд муайян кардааст. яъне ки никоҳ байни ҳамин шахсиятҳо қонунӣ манъ карда шудагиаст. дар моддаи 15 дар бораи муоинаҳои тиббӣ пеш ай тӯй бигем омадагия пеш ай акти никоҳ кардан. муоинаи тиббии шахсони никоҳшаванда инчунин додани машварат доир ба масъалаҳои тиббию генетикӣ ва масъалаҳои солимгардонии оила аз ҷониби муассисаҳои давлатӣ, нигаҳдории тандурустии маҳаллии истиқомати онҳо бояд ба таври ройгон гузаронида шавад. яъне ки дар моддаи 15 дар ҳамин мавзӯъ фаҳмондагиам. инак бародаро барномаро ба анҷом мерасонем ва як чиз дигар гуфтанем ки дар як барнома ду барномамон мо як ссилкаро реклама кардем, гуфтем дар ҳамун ссилка бидроен регистратсия кунед. ина ай ҳамин рӯз иборатан дигар ай ҳамин рӯз не аллакай 3-4 видеоши дигар ки ҳамунро реклама накардестем, барое ки дар комментария бисёр нависанд ки реклама накун. мо гапи шуморо дар замин намондем, суханатонро қабул кардем ва мехоҳем ки мо сухани шуморо рад накардем, шуморо моро ҳарчи бештар зиёдтар дастгирӣ бикунем, то ки мо дар мисол ай тарафи ҳамун ссилка плюс нашид, ай тарафи шумо плюс шавад. метавонем видеоро бигирем, поделитса кунем, реклама кунем дар дигар ҷоҳо ва ягон савол боша метавонем дар поёни ҳамин видео саволтонро пешкаш бикунем.
ё ки дар инстаграми ман ё ки дар рақамҳои вайбер 501 33 86 33. хоҳиш мекунам бародаро дар ҳамун рақамҳо занг назанед, танҳо дар вайберш бинависен. баъзан шахсиятҳо мегӯянд ки ӯ рақамҳо вайбер надорад ё дигар чиз, барое ки занг мезананд, ӯ рақамҳо дар дасти ман нестад, танҳо вайберш дар даст ман. ҳамун рақамҳое ки ман гуфтам 501 33 86 33 вайберш дар дастам астад, ман истифодаш мекунам. ин ҳамин вайберай. бохирӣ дар паноҳи худо бошем. дар канали ман юрист тиҷей подписатсия кунем. инак ҳамин рӯз ҳамин қадар фурсат фаро расид, ҳамин қадар вахши дар ҷои кормон ба навор гирифтем, пешкаши шумо кардем ва бисёриҳо мегӯянд ки ту худат чӣ кораю киҷо тамом кардагӣ. мо бародар донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон факултати ҳуқуқшиносӣ хондем, буд кардем. айни ҳол ба фаъолиятмон ба тиҷораткорӣ машғулем. худоҳофиз бародаро, шабои нағзаматон дор.